мусиқӣ бояд тарзе омода шавад ки ба дил таскин бахшад, рӯҳро болида созад ва ин вобастагӣ дорад аз оҳангсоз ё худ танзимгари мусиқӣ. Салом арз медорем ба шумо тамошобинони шабакаи Баҳористон. Барномаи навбатии Касби ман аст. Манзури шумо. баъд аз чанд лаҳза қаҳрамони барномаро ба шумо муаррифӣ мекунем. қаҳрамони барномаи навбатии Касби ман танзимгари мусиқӣ оҳангсоз Ёқубҷон Абдуллоев. Шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи Касби ман. Ташаккур навз шумо. Ёқуб Абдуллоев 1 августи соли 1974 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. баъд аз хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳуҷҷатҳояшро соли 1992 ба донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати ба номи Мирзо Турсунзода супорида, онро ба ҳайси омӯзгори мусиқӣ хатм намудааст. баъд аз ин ӯ дар назди чандин мутахассисон ба ҳайси шогирд такмили мусиқӣ намуда, аз нозукиҳои касби мазкур хубтару беҳтар ошноӣ пайдо намуд. ҳамкориро бо доираи васеи сарояндагони дохилӣ ва хориҷӣ ба роҳ монда, бо онҳо мисли ёру бародар муошират мекунад. шахси хоксор буда, ихтисосашро хеле зиёд дӯст медорад. шиёраш дар зиндагӣ омӯхтани касбҳои гуногун аст. хислаташ бо ҳама якранг буда, бо асбоб кор карданро дӯст медорад. дар оянда мехоҳад боз ҳам муваффақтар шавад. мегуфтед ки касби оҳангсозӣ ё худ танзимгари мусиқӣ чӣ гуна касб аст? Танзимгари мусиқӣ аз оҳангсозӣ байни худ як фарқияте дорад, ки оҳангсоз вақте ки оҳангро ки сохт, баъдан пеши назди танзимгар меёрад. Ӯро мо мисли ки ҳам ороиш метиҳем, ҳам бандубасту ҳамаи дигар корҳое ки баъдиш дар ӯҳдаи мо аст. Ва баъдан баъде ки омода ки шуд, қадами баъдӣ мешавад видеоклипкунию ягон сабтҳои телевизионӣ. Бале, саломат бошед. Касби мазкур аз дигар паҳлӯҳои санъат чӣ фарқият дорад? Касби интихоб кардаи ман бисёртар заҳмат металабад. ба чӣ хотир? Масалан, оҳангсоз метавонад ки як илҳомаш ки биёяд дар як соат, дар як рӯз оҳангро бисозад. Шоирам ҳамин рақам. Шоир метавонад ки яке илҳоми шеърнависиш биёяд, метавонад ки дар як рӯз, дар ним соат як шеър бинависад. Вале касби ман аз байни инҳо дар чи аст, ки ин дастгоҳи мусиқира ё ин компютера фиреб дода намешавад. Дона ба дона ҳар як такти мусиқӣ дона сохта мешавад. Барои ҳамин як хеле мегӯем замонгирам ҳаст. Як мусиқие ки мо мисол омода мекунем, шояд 4-5 рӯз дар бар бигирад. хеле одами пуртоқат дар кор, ки масалан тоқат карда битавонад ки 4-5 рӯз бишинав як мусиқие ки 3-4 дақиқа мешавад, ӯро омода кунад. Саломат бошед. беҳтарин посух чӣ сабаб шуд, ки шумо маҳз ин касбро интихоб намудед? ёд дорам, ки дар овони кӯдакиам вақте ки шояд синфи 4-5 будам, вақте ки завқи мусиқӣ навохтан дар дили ман ки ҷо шуд, аз дарсҳои мактабӣ дига қафо мемондам. ёд дорам, ки то синфи 4-5 яке аз аълочиёни масалан синф будам. аксҳои манам дар девора задагӣ буду. баъде ки мусиқиро ки дӯст доштам, аз дарсҳо мемондам. як кружоку ягон барномаҳои консерт маҳфилҳо мешуд. мо намедонистем он вақт ки танзими мусиқӣ чӣ аст. Масалан дигар ҳам хеле оста бузург шудан гирифтем. мо мусиқачӣ будем танҳо. баъд аз хатми мактаби миёна дига ҳамроҳи бачаҳо тасмим гирифтем барем донишкадаи фарҳанг ва санъати ба номи Мирзо Турсунзода. онҷо соли 1992 дохил шудем. оҳиста баъд вақте ки чанде ки бузург шудан гирифтем, фаҳмидем ки мусиқӣ масалан на танҳо навозиш дорад, баъд фаҳмидем ки бо танзими мусиқӣ ҳам ҳаст. оста шурӯъ кардем ба танзими мусиқӣ.
то ҳол фаъолият мекунем. бале, яъне завқи шумо буд, истеъдоди шумо буд ки воқеан ҳам шуморо дар ин интихоби ин касб муваффақ кард, ман фикр мекунам. Саломат бошед. Мегуфтед ки оҳанг дар кадом ҳолат тавлид мешавад? ҳар як оҳангсоз ё шоир услуби хоси худро дорад. дар ҳар вақт метавонад оҳанг тавлид кунад. Масалан, хо дар хоби, хо дар бедор, дигар вақти соати муайяни худро надорад. беҳтарин, саломат бошед. Ва шумо дар мавриди оҳанг каме пештар суҳбат кардед ва ман мехостам соли навбатиро ба шумо бидиҳам ки барои омода намудани оҳанги хуб чӣ қадар вақт лозим аст? агар ки оҳанг аз оҳангсоз бошад, ман гуфтам ки оҳангсозу танзимгари мусиқӣ ин як касби ҷудо аст. агар ки оҳанг аз оҳангсоз бошаду ҳамаш мукаммал бошад, барои ки як оҳанг шурӯъ мешавад аз интро, масалан навозишу, агар ҳамаш омода боша, шояд гуфтам ки як камтар меравад, 2 рӯз. Вале ҳаст оҳангсозое ки масалан 8 мисрашро омода мекунад ва меёрад, дигар бақияш дар гардани мусиқасоз ҳаст. И шояд дигар ҳам гуфтем ки 6-7 рӯз дар бар мегирад. Ташаккури зиёд. беҳтарин. Мегуфтед ки бештар бо кадом сарояндагон шумо ҳамкорӣ доред? аз вақте ки оғоз шуд, дигар ба мо фарқ надошт ки кадом санъаткор маъруф аст ё не. бо ҳамагӣ дигар шурӯъ кардем. фикр мекунам аз соли агар ки бигирем, тақрибан соли 2000 ки бигирем, ҳамаи ҳунармандо ки то ҳол маъруф шудану маъруф будану бо оно шурӯъ карда будем. зикри Алло Ҳакимов, Манижа Давлатова, Садриддин Наҷмӣ дидем. Фикр мекунам як 90% ҳунармандон кору фаъолиятро шурӯъ кардем. дигар то ҳол бо ҳамаи оно мисли дигар ёру бародар шудем. 15-20 сол шуд дигар. ва аз ҳунармандои афғону эрониву ягонта рус ҳам ҳаст. бо муштариҳое ҳаст ки бо онҳо ҳам ҳамкорӣ дорам. хоб, мегуфтед ки ҳамкорӣ бо сарояндагони кишвар осонтар аст ё ки хориҷ аз кишвар? Нарӯзҷон, фарқ намекунад бо кадом, чи хориҷ бошад, чи ҳарфаӣ бошад. агар мусиқиро хуб дарк кунад, бо ӯ осон аст. вале ҳаст ҳунармандое ки масалан ҳеҷ нотаро намедонанд, намефаҳманд. вақте ки ту масалан як ҳафта заҳмат мекашӣ, ба ӯ пешниҳод мекунӣ, масалан гӯш мекунад, шояд суол мекунад, мусиқӣ хуб аст, аз ту суол мекунад, ва диди худ ё ки шунавои худро надорад, нигоҳи худро надорад, суол метиҳад. мегӯм турам гӯш дорӣ, ту санъаткори масалан хотири масалан и ҳунарманд небу, дигар хотире ки мусиқӣ фарқ намекунад ки ӯ ки мусиқия намефаҳмад, намешавад ки ё фанду фереб карда и намефаҳмад не, вале дигарҳо мефаҳманд. барои ҳамин дигар барои ҳар як мусиқӣ ҳамун кӯшише ки чи дар мусиқие ки ӯ ҳунарманд тоза шурӯъ кардааст ё ӯ ҳунарманди ҳарфаӣ аст, меҳнати баробар мекунем. ғайр аз ин касб боз аз ӯҳда ягон касби дигар баромада метавонед? бисёр вақт фикр мекунам ки шояд ин касабаи ман намебуд, шояд аз дастам ҳеҷ намеомад, ё шояд имтиҳон накардам. масалан маҷбур нашидам ки ман як бор бинам ки аз дасти ман чӣ кор меояд. шояд агар ки ин намебуд, мисли ҳамагон ягон касби дигарро интихоб мекардам. вале то ҳол ман масалан ним соат вақти холӣ надорам ки фикр кунам ки агар ҳамин касабаи ман набошад, ман чӣ кор метавонам карда. агар ки хай мусиқӣ ки тамом шуд дар дунё, дигар фикр мекунем ки аз дастам чӣ кор меояд. бале, масалан агар шуморо биёнд ки Ёқуб, касби омода намудани мусиқиро як тараф гузоридем, марҳамат ба таъмири хонаҳои истиқоматӣ меравем, шумо қабул мекунед ё на? мегӯм ки агар ки ҳар кас ҳамун касбашро агар дӯст ки дорад, кораш ҳарфаӣ мешавад. шояд мерам ҳо таъмир мекунам, хона баъд аз 1 сол чапа мешавад. агар ки дӯст медоштам, шояд барои ҳамин агар ки дӯст дорӣ, фикр мекунам зиёдтар меҳнат мекунӣ, баъд метавонӣ ҳарфаӣ шудан. аз ҳамин хотир касбам хеле дӯст медорам, хушҳолам ҳастам аз ин. саломат бошед. беҳтарин посух. барои мутахассиси ҳақиқии ин соҳа шудан чӣ бояд кард? дар аввал хондан, масалан дохил шудан ба донишгоҳи мусиқӣ ҳатмист. баъдан истеъдоди худододии дигар. барое ки ман мебинам ки масалан иқа хаткунандаҳо вақте ки аз
донишгоҳи санъат масалан берун мешаванд, вале ҳамин касби танзимгари мусиқӣ хеле ба ангушумор аст. Шояд намедонам онҳо ягон завқ надоранд ё шояд гуфтам ку тоқат надоранд шиштан барои як мусиқӣ омода кардан, масалан 4-5 рӯз шиштан. Кӣ мехоҳад ҷое ки гаштан асту ягон берунравӣ аст, масалан шояд аз ман зиёд бачаҳоро мегӯям ки кӯшиш кунед. Вақте ки мусиқа чӣ аст, масалан пиано мезанад, таҳсил кардааст, онҳоро зиёд мегӯям ки ба шумо чӣ намерасад ки шумо танзимгари мусиқӣ шавед. Масалан бояд ғайр аз мусиқачӣ будан бояд шумо танзимгари мусиқӣ шавед. Зиёд бачаҳоро мехоҳам ки бисёр бошанд, барое ки намераса ҳамин чиз. Дар касабае ки ман кор мекунам, фикр мекунам кам аст, хеле кам аст, хеле. Барои ҳамин вақте ки ман масалан ягон кор фаъолиятам ҳозир зиёдтар дар хориҷ ҳаст, хориҷ аз Тоҷикистон. Вақте ки мерам баъд зиёд кас занг мезанад ки масалан худат нестӣ, киро тавсия метиҳӣ, масалан ҳаст, мегӯям ку 3-4 нафар, вале 3-4 нафар ҳунармандон зиёд ҳастанд, хонандагон, вале мутахассисе ки масалан дар касби ман ҳаст хеле кам аст, намерасад. ташаккури зиёд ва воқеан ҳам шумо дуруст қайд кардед. имрӯзҳо ман фикр мекунам ки мутахассисони ин соҳа хеле ҳам кам ба назар мерасанд ва барои ба воя расонидани чунин як мутахассисони сатҳи олӣ бояд бештар кадрҳои ҷавонро омода намуд ва бояд бештар ба асбобҳои миллӣ рӯ овард ва бештар бояд он асбобҳое ки воқеан ҳам рӯз то рӯз нав ба нав ба пешниҳоди оҳангсозон мегардад, бояд ҳар яке онҳоро хуб аз худ кард. Мегуфтед ки оҳангсозро чӣ бештар муваффақ мекунад? оҳанги хуб, меҳнат, беҳтарин будан муваффақияти ҳар шахс аст. Агар ки зиёд нафарҳо мегӯянд ки масалан ё кор нест, кору фаъолият нест, ягон чӣ, яъне ӯ беҳтарин нест. Агар ҳар кас дар кори худаш, масалан дар касби худаш ӯ беҳтарин бошад, ҳама вақт фикр мекунад кор ҳаст барои ӯ. ин оҳангҳо ӯро муваффақ намуд. саломат бошед. беҳтарин тамошобинони азиз, акнун мехоҳем ин лаҳза як навозиши хеле ҳам ҷолибро дар иҷрои Ёқуб Абдуллоев бишунавем ва дубора суҳбатро бозам идома медиҳем. бо мо бошед. саломат бошед. беҳтарин ягон мактаби махсуси навозандагӣ ҳаст ки ин касбро ба пуррагӣ омӯзад? албатта коллеҷҳои мусиқӣ ва консерваторияи миллии Тоҷикистон фикр мекунам онҷа мутахассисони хуб доранд, мардум метавонанд ки онҷа биранд таҳсил бигиранд. Ва бозам илова карданам ки агар ки истеъдод дошта бошанд, завқ дошта бошанд, дар назди мутахассисон ҳамчун шогирд истода метавонанд ки омӯзанд. саломат бошед. матнро дида шумо оҳанг мебандед ё ин ки аввал оҳангро омода мекунед ва баъдан матнро шумо назар мекунед? Чӣ гуна аст ҳамин? фарқ намекунад. вақте ки агар ки пеш аз пеш ягон шеъри хуб ки дар чашм ки мерасад ё ягон ҳунарманд метавонад ки ягон шеър пешкаш кунад ки дар ҳамин оҳанг сохтан дар кор. намуди дигарш ҳамин ки
ягон мусиқӣ сохта мешаваду баъд ҳаст шоирое ки аз рӯи мусиқӣ масалан омода кардаи масалан мо метавонанд ки дар рӯи ӯ шеър бинависанд. ва ман мехостам бифаҳмам ки ҳангоми фаъолият шумо бештар кадом асбобҳоро истифода мекунед? вақте ки одам ки танзими мусиқӣ ки мекунад, дар уҷа дигар кулли асбобо ҳаст, чи нафасиву чи созу масалан чи зарбию ҳамаи чиҳо дохили як мусиқӣ ҳаст. мо тақрибан як шояд 20 созро дар дохили як мусиқӣ ҷо мекунем ва баъдан метавонем ки вақте ки дар студияи сабти овоз садо ки бирем, метавонем ки ҳамун мо садое ки аз масалан дастгоҳ асбобҳои мусиқӣ ки мо задем ӯро ба таври зинда масалан рубоб, дутору, масалан думраву, масалан доирау ҳамин чиро электронӣ аст, ӯ дигар ба тарзи зинда. бале яъне фарқияташ дар ҳамин аст. хуб, ман фикр мекунам ки вақте ки шумо тариқи асбоб мусиқиро омода мекунед ва боз дар студияи сабти овоз бо асбобҳо навохта мешаванд, ман фикр мекунам ки садое ки аз асбобҳо ба тарзи зинда навохта мешавад ба гӯш дигар мерасад нисбат ба оне ки шумо масалан дар инҷо омода мекунед. фарқият замину осмон аст дигар. акнун фикр мекунам ки ин суол шояд ба шумо бори аввал бошад ё ин ки суоле бошад ки қаблан шумо медонистед ва касе аз шумо ин суолро напурсида буд. оё оҳанг бо садо алоқамандӣ дорад? вақте ки ҳунарманди хуб бошад, чӣ оҳанге бошад, ба дараҷаи олӣ метавонад ӯро иҷро кунад. вале ҳаст як оҳанге ки умед дорӣ ки оҳанги хуб мешавад, чӣ вақте ҳунарманд меояд садош бо ҳамун оҳанг намешина, дигар фаҳмида намешавад ки масалан ҳамун чизе ки пеш аз пеш фикр доштӣ, вақте ки мусиқиро омода кардӣ фикр мекунӣ ки ҳамҷа бояд чӣ тавр хонда шавад, ҳамун чиро намегирӣ, дигар ҳечи гуфта намешавад ки гуфти шумо айб дар оҳанг аст ё дар садо. чӣ гуна оҳанг метавонад ҷовидонӣ бошад ва ё ин ки чӣ гуна оҳанг метавонад зудтар аз байн равад ба андешаи шумо? росте иро ҳеҷ кас анализ карда бароварда натавонист, барое ки ҳар як ҳунарманд вақте ки як умед дорад ки ҳамин оҳанг ба дили мардум ҷо мешавад, мебинӣ ки мардум қабул намекунанд. вале ҳаст оҳангҳое ки фикр мекунӣ масалан аз ягон ҷо баромад кардан дар кор, аз беоҳангӣ ягон оҳанге ки омода аст ҳамаш, вале масалан инҷа шояд дар компютер як сол хоб буд, баъд аз беоҳангӣ ҳамонро мегӯянд ки биё вақте ки оҳанги нав ки талаб мекунанд маҷбур мешавад ки ҳамин оҳанга пешниҳод кунад, ӯ қа муваффақ мешавад. барои ҳеҷ кас фикр мекунам ҳама ҳунарманд вақте ки як оҳанге ки мехонад ки дар дили мардум ҷо мешавад, баъд аз ин намедонад чӣ дигар оҳанг омода кунад ки аз ин хубтар бошад. вале мегӯям ки дигар дасти мардум аст. қабул кард накардан фикр мекунам ҳама шоиро кӯшиш мекунанд ки шеъри хуб бошад, ҳама оҳангсоз кӯшиш мекунад, ҳама танзимгар кӯшиш мекунад ки танзими мусиқиш хуб бошад, вале дар мардум қабул карданашо вақт металабаду дигар дасти мардум аст. иро ҳеҷ кас пешгӯӣ карда наметавонад. бале саломат бошед. беҳтарин мехостам илова бикунам ки воқеан ҳар як оҳангсоз вақте ки нотаҳоро хуб аз худ мекунад ё ин ки асбобҳоро хуб ҳангоми омода намудани мусиқӣ истифода мебарад, ман фикр мекунам ки оҳанг муваффақ мешавад миёни мардум, миёни сароянда ва ба худи оҳангсоз низ писанд меояд. ва дар охир ба нафароне ки касби шуморо интихоб мекунанд чӣ тавсияҳо медиҳед? маромад. пеш аз ҳама аввал пуртоқат будан. масалан ҳаст шогирдое ки ним сол як сол кор мекардан, меомадан мегуфтанд ки мехоҳам масалан касабамо дигар кунам, иваз кунем. масалан ҳамин қаттоқат ман мегӯям ки шумо ҳақ надоред, то ҳол ту чӣ кор кардӣ? масалан 5 сол 10 сол кор мекардӣ, хай баъдан мегуфтӣ. яъне кадом нафаре ки мехоҳад танзимгари мусиқӣ шавад, аввал пеш аз пеш фикр карда барояд ки ӯ тоқати масалан шиштанро якҷора дора ё не. ӯ меҳнат кардан, масалан заҳмат кашидан метавонад шахсро муваффақ кунад.
саломат бошед. Ва ман изҳори сипос мегӯям барои он ки дар барномаи мо ширкат кардед, ба суолҳои мо посух додед ва аз нозукиҳои касби танзимгари овоз ё худ оҳангсоз ба тамошобинон маълумот пешниҳод намудед. Ташаккури зиёд барои иштирок. зинда бошед, хушомадед. тамошобинони азиз, инҷо барномаи навбатии касби ман ба анҷом мерасад ва ёдрас мешавем ки қаҳрамони барномаи навбатии мо буданд танзимкунандаи мусиқӣ, яъне оҳангсоз Ёқуб Абдуллоев. ва фикр мекунам ки доир ба касбҳои дигар дар намоишҳои миомада ба шумо маълумот хоҳем дод. Сарбаланд ва хонаобод бошед. Хайр.